ба таваҷҷӯҳи хоҳишмандони иштирок дар имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ ба муассисаҳои таълимии таҳсилоти миёна ва олии касбӣ дар соли 2023 ки худро дар даври якуми ба қайдгирӣ аз 1 март то 30 апрел номнавис карда натавонистанд, расонида мешавад ки даври дуюми ба қайдгирии довталабон барои иштирок дар имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ 2023 аз 10 июн оғоз ёфта то 30 июн идома меёбад. Довталабоне ки худро дар даври якум сабти ном накарданд, метавонанд дар даври дуюми ба қайдгирӣ дар яке аз нуқтаҳои ба қайдгирии шаҳрҳои Душанбе, Панҷакент, Хоруғ, Бохтар, Хуҷанд, Кӯлоб ва ноҳияҳои Данғара ва Рашт ки рӯйхати онҳо дар сомонаи марказ оварда мешавад, бо пешниҳоди ҳуҷҷатҳои зарурӣ аз қайд гузаранд. Довталабоне ки дар даври якуми ба қайдгирӣ аз 1 март то 30 апрел худро номнавис кардаанду интихобҳои аввалашонро иваз кардан мехоҳанд, бо пардохти пурраи маблағи хизматрасонӣ дар имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ метавонанд худро аз нав сабти ном кунанд. довталабоне ки интихобҳои аввали худро иваз кардан мехоҳанд, бояд бо пешниҳоди шиноснома ё ҳуҷҷатҳои дигари тасдиқкунандаи шахсият бо муҳр сурат ки мақоми ваколатдори давлатӣ додааст, варақаи ба қайдгирии даври якуми ба қайдгирӣ ва расид аз яке аз марказҳои хизматрасонӣ ё филиалҳои амонатбонк ё тавассути барномаи мобилии Амонат Мобайл оид ба пардохти маблағи пурраи хизматрасонӣ дар яке аз нуқтаҳои ба қайдгирӣ аз навбақайдгириро гузаранд. Таваҷҷӯҳ! довталабоне ки худро дар даври якуми ба қайдгирӣ аз 10 то 30 июн номнавис мекунанд ё дар даври дуюми ба қайдгирӣ аз 10 то 30 июн интихобҳои аввали худро иваз мекунанд, имтиҳонҳоро 12 июл дар марказҳои имтиҳонии танҳо шаҳри Душанбе месупоранд.